50,000 сомон Nissan Qashqai. Солаш 2008 бачо, 34 дизелай, коробка механикай. Дар 100 километр мега 6 литр мега расход дорад, яъне ки вообще машин экономични. Дӯстони азиз, мотораш 2 ДВД машин, мотор 2 ДВД, дӯстони азиз, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утил кардаги ҳастай. Машин дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки солона бигем. Машин дар шаҳри Душанбе 50,000 сомон ҳастай, бо муомила дорад. Ин ҳамин рақамҳои поямодаи рақамҳои ҳисобӣ шуда, дӯстони азиз. Номи машин чӣ кардитон? Nissan Qashqai 2008 сол, дӯстони азиз, свети сиёҳай. 10 моҳ ҳуҷҷат бачо, коробка механика, дизел, 50,000 сомонӣ бо муомила савдо доштаем. Рости гап, имконияти видеош набуд, ҳамин суратҳоша роӣ кардам, мо барои шумо пешкаш кардесем. Касоне ки мехарем, бо ай 50,000 сомон бо муомила савдои хуб доштаем, метавонед ки мошина рафта ай пеш бинед. Дар шаҳри Душанбе 50,000 сомон бо муомила мешавад. Машини комфортни, солои нав, хай созае. Марҳамат, дигар маълумотҳои пурраванӣ аз рақамҳои поямода гирем.